Так, қошу ҳами ҷай, дил ҳами ҷай, судиё ҳами ҷай. Далбоё букан яка. Дидесам, далбоё ҳамҷан. Ту па қабиданша ёд гирифтӣ? Ёд гирифтам. Ту па дасту хати меқапӣ. Да поля с каждый сем одам геяй. Ма диим одаму. Иҷаб ё хушу чай ма асалаки ма. Криштиану Роналдо. Бля, бояд ман мешидам сеём. Ман нафаҳмидам, ман фаҳмидам ки ту клула бидай. Вай ранги тихмай. Чӣ гуфтаси? Оля кор сират мекунам. Ман ина фақат ба чой мебурам да поля. Ина бин да даст ма фақат бутулкаи чояй. Вой бля, зани ман куҷода боша? Нигоҳ ку Буфон, зани ти дар ҷо чӣ кор кардасай? Оле, Буфон. Чо кади ба клашкаев братан? Лади маро зайбат кадай члик занира. Ту чиро сира зан намегӣ? Бема овози духтур занг мизанам. Алло, бля, намебардонам ку. Ма фанати тим, дар тори сари калми имзо бумо. Ма уже знаменитию. Фу бля, ма фанат дуру. Бозӣ намекунӣ. Бля, вой бля, ёну дар кесай чота ҳамҷанда, ҳама сада. Ҳеҷ гам надора. Пиршидем хай, 93 да бидромадем, ҳама сада салом алайкум. Раҳмат барои тамошотон. Подписатсия кунед, лайк бимонед, мо айдами зиндагии охир айдами кор мешем. Бо ягон навигарӣ мекунем.